салом ба кулли тамошобинони канали Pamir Production. аз фурсати муносиб истифода бурда аз номи гурӯҳи канал шуморо ба омадомади иди наврӯз табрик кутаният гуфта бароятон таманниёти беҳтаринро орзу мандем. наврӯз ки иди на танҳо мардуми форситоҷик аст, балки аллакай имрӯзҳо байнахалқӣ гашта дар даҳҳо кишварҳои дунё инро ҷашн мегиранд ки ин ифтихори мост. дар наврӯзи навбаҳорон ба ҳар як хонадони тоҷику тоҷикистонӣ хурсандиву баракат зиёдро аз худованд орзу карда ба ҳама тани бардавом ва ба ватану замона оромиро хоҳонем. талаби мо низ тасмим гирифт ки нақшаҳои худро шурӯъ аз рӯзи наврӯз ба навор гирифта дар оянда пешкаши шумо гардонад ва мо низ аз он боварии комил дорем ки шумо тамошобинони азизи моро дастгирӣ намуда барномаҳои нави моро тамошо карда лайк гузошта фикру ҳақидаҳои худро менависед. бори дигар наврӯзатон муборак. таъсияту хонаобод бошад.